тартиб мусобиқаи дараҷаи дуюми бошгоҳии Тоҷикистон 14 даста иштирок мекунанд. Аз фурсати муносиб истифода бурда мехостем ки дастаҳои навкори Лига Якумро ки имсол рохат ба даст оварданд ба ин мусобиқаи аз рӯи нуфуз ва аз рӯи давомот мусобиқаи муваффақ муборакбод намоем. Инҳо дастаҳои рангони рудакӣ, мастчоҳи мастчоҳ ва нораки норак ки дар таърихи худ аввалин маротиба ба сатҳи Лига Якум омаданд. Албатта дастоварди беназир аст ва умедвор мешавем ки дар Лига Якум низ дастаҳои мазкур сатҳи баланди рақобатпазириро нишон медиҳанд. Аз фурсат истифода бурда як маротиба мо ҳама иштирокчиёни имсолаи Лига Якумро гуфта мегузарем. Дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд, Моҳири Ёвон, Шодмони Ҳисор, Сомони Данғара, Саразми Панҷакент, Сарои Камари Панҷ, Ваҳдати Ваҳдат, Сарҳадчии Ҳамадонӣ, Сардори Турсунзода, Исфараи Исфара, Душанбеи Душанбе, Рангони Рудакӣ, Мастчоҳи ноҳияи Мастчоҳ ва Нораки шаҳри Норак. ҳамзамон ба истилоҳи футболӣ як камбеке мегардад дар Лига Якуми кишвар. Бо гузашти чандин солҳо дастаи Ваҳдат бармегардад ба Лигаи Якуми кишвар. Соли гузашта ин шаҳрро дар Лига Якум бошгоҳи Ёқут муаррифӣ мекард. Акнун бошад дастаи Ваҳдат бо тамоми ҷиддият, бо тасмимҳои баланд албатта шурӯъ менамояд мусобиқаи Лигаи Якумро. Мо бо онҳо инчунин бурдборӣ хоҳон ҳастем ва дар хотироти ҳамагон мондааст ҳунарнамоии волои Ваҳдат зери номи хайр дар Лигаи Олии Тоҷикистон. Мутмаин ҳастем ки бо талошҳои зиёд даста дигарбора метавонад ки боз ҳам як зина болотар дар лигаҳои Тоҷикистон гузарад. рӯйхати иштирокчиёнро муаррифӣ кардем ва бояд қайд кард ки имсол низ мусобиқаи Лигаи Якум зери сарпарастии ширкати Паримач Тоҷикистон мегузарад. Ширкати Паримач Тоҷикистон шарики бо эътимод ва тӯлонии Лигаи футболи Тоҷикистон маҳсуб ёфта, имсол низ ҳамкориҳои мутақобилан судманд идома меёбанд. Пештар маросими тамдиди созишнома бо ин ширкат баргузор гардида буд ва мо аз ҳамкориҳо бо ин ширкат албатта ки хело ва хело хушҳол ҳастем. монанди мавсими гузашта мусобиқа дар ду марҳила баргузор мегардад. Дар маҷмӯъ 26 давр доир мешавад. ҳар як даста бо ҳар як рақиби худ бозиҳои сафарӣ ва хонагӣ анҷом медиҳанд. чемпиони Лига Якум роҳхати мустақим ба Лигаи Олии кишвар барои мавсими оянда ба даст меорад. Дастаи зинаи дуюм бо зинаи 11-уми Лигаи Олии Тоҷикистон бозиҳои гузаришӣ анҷом медиҳад ва ду дастаи заифтарини ҷадвал бошад ба як сатҳ поёнтар ё худ Лигаи дуюми Тоҷикистон мефароянд. Акнун бевосита мегузарем ба қуръакашии дастаҳо ва тартиби тақвими мавсим. Бояд гуфт ки имрӯз дар толоре ки қуръакашӣ ҷараён дорад, ноибони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Алишер Уронов ва Сайвали Донёрзода ҳузур доранд. Инчунин директори генералии Лигаи футболи кишвар Субҳон Шодиев бо ҷамъи намояндагони дастаҳои Лига Якум ва васоити ахбори омма. Барои баргузор кардани маросими қуръапартоӣ мо чун доим даъват менамоем собиқадорони футболро ё собиқ бозингарони тими мунтахаб ва футболбозони муваффақро. имрӯз низ мо аз анъанаҳои неки худ қадам ба канор намегузорем. барои ҳамин мо даъват менамоем ба саҳна собиқ футболбози мунтахаби Тоҷикистон, собиқ дарвозабони дастаи Вахш ва солҳои зиёд сармураббии дастаи Вахш Аслиддин Ҳабибуллоевро ва инчунин собиқ бозингари дастаи Истиқлол, нафаре ки дар бошгоҳҳои гуногун раҳнамоӣ кардааст, инчунин Ситораи Душанбе Баҳодур Суфиев. марҳабо. хуб, рӯйхати дастаҳоро мо муаррифӣ кардем. 14 даста имсол иштирок мекунанд. савол ба миён меояд. ибтидо мепурсем аз Аслиддин Ҳабибуллоев. ба назари шумо шиддати имсолаи Лига Якум монанди мавсими гузашта мешавад ё не? Вақте ки мубориза барои зинаи аввал бениҳоят вазнин буд, вақте ки барои зинаи сеюм ҳам чанд даста якбора довталаб буданд. Чӣ назар доред? салому алайкум. пеш аз ҳам меҳмонони гиромӣ, мухлисон, роҳбарони даста, мураббиён ва роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, роҳбарияти Лигаи футболи Тоҷикистон, фикр мекунам ки таҳлилҳо нишон медиҳанд ки нисбат ба соли гузашта мавсими имсола бисёр пуршиддат мегузарад.
чунки мавсими гузашта фикр мекунам дар лигаи аввал 3-4 дастае буданд ки бисёр рақобатпазир буданд, ба монанди дастаи Ҳулбуки Восе, ноҳияи Восе, Парвози Бобоҷон Ғафуров, Сомон Данғара, Моҳир ноҳияи Ёвон ва нисбат ба соли гузашта бояд қайд кард ки дар мавсими имсола дастаҳо боз пурқувваттар шуданд. Фикр мекунам ки то дараҷае мумкин ки бозиҳои лигаи якум низ шавқовар нисбат ба бозигаҳои лигаи олиам гузарад, чунки дастаҳое ки имсол омодагӣ диданд барои иштирок дар мавсими нав ба монанди дастаи Сардори шаҳри Турсунзода, Моҳири ноҳияи Ёвон, Сомони Данғара, Парвоз Бобоҷон Ғафуров, Саразм Панҷакин, ин дастаҳо фикр мекунам ки 5-6 дастае аст ки дар мавсими имсола байни якдигар муборизаро барои ба даст овардани медалҳо то охири чемпионат давом медиҳад ва фикр мекунам мухлисон имсол аз бозиҳои лигаи якум як эҳсосот, як ҳиссиёти бисёр нағд қабул карда метавонанд. Баодур, следили ли вы за матчами и результатами первой лиги в прошлом сезоне? Здравствуйте, уважаемый. Да, я смотрел те матчи, которые транслировались, я смотрел по телевидению, да, интересный чемпионат первой лиги тоже. Мне нравится, там есть конкуренция, там есть хорошие команды, которые выступают. Какие команды из прошлого года можете отметить? Чья игра вам больше понравилась? Ну, я думаю, Ҳулбук Восе. Мне очень понравилась команда эта, и у меня к ней симпатии были, я немножко наблюдал за ней, да. Бояд гуфт ки дастае ки дар лигаи якум чемпион мешавад, рақобатпазирии худро дар лигаи олӣ низ хуб нишон медиҳад. Даври аввали лигаи олӣ нишон дод ки Ҳулбуке ки соли гузашта чемпион шуд ва рохати мустақим ба даст овард, бар намояндаи лигаи олӣ пирӯзӣ ба даст овард. Ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? Рақобатпазирии лигаи якум қавитаринро ба лигаи олӣ пешкаш мегардонад. Аслин Ҳабибуллоев солҳои зиёд аст ки ба ҳайси сармураббӣ кор мекунад, аммо ягон маротиба дар ҳоле ки бекор ҳам будед шуморо дар лигаи якум надидем. Сабаб дар чӣ бошад? Пешниҳодҳо аз лигаи якум нест ё барои чӣ? Каме фикр мекунам ки ба рухсатӣ гузаштем, истироҳат кардем, ман бозиҳо бисёр вазмин мушкил мегузаштам, бисёр асабонӣ мешудем, каме истироҳат кардем ва хурсандиовар аст ки айни ҳол бо дастаи Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамкорӣ карда истодем. Фикр мекунем дар самти тарбия кардани варзигарони ҷавон, хусусан дарвозабони ҷавон ҳаракат мекунем ки он маҳорати таҷрибаи малакае ки дорем ба онҳо супорем ва фикр мекунам ки онҳо низ аз ин кори мо, аз фаъолияти мо бебаҳра намемонанд. Аммо дар маҷмӯъ пешниҳодҳо аз ҷониби дастаҳои лигаи якум буданд? Буданд, албатта буданд, вале ҳамоҳангӣ шуда натавонистем. Ҳамоҳангӣ карда натавонистем. Баодур, тот же самый вопрос вам. Вы давно работаете, были главным тренером дубля «Истиклола», в других командах работали. Ну, сейчас, кстати, хороший вопрос. Как раз недавно мне поступило предложение с первой лиги. Как только я подпишу с ними контракт, я думаю, вы узнаете об этом. Яъне ки дар пахши мустақими телевизиони футбол мо як эълони навро фаҳмидем ки Баодур Суфиев эҳтимолан фаъолияти мураббигии худро дар лигаи якум давом медиҳад. Фарқ байни лигаи олӣ ва лигаи якум дар солҳои охир бениҳоят калон аст ё на? ба назари ман аз он бозие ки ман соли гузашта тамошо кардам, дастаи Парвоз барои мисол ки онҷо чанд дастпарвари худи шумо ҳунарнамоӣ карда буд, хоб дастаи Ҳулбук, Моҳир, Сомон бозии тақрибан бошгоҳии миёнаи ҳадди ақал лигаи як олиро нишон медиҳанд. Интар нест? дуруст қайд карде ки дастаҳое ки дар лигаи аввал баромад мекунанд ҳаст дастаҳое ки сатҳи варзишиашон то дараҷае агар баробари дастаҳои лигаи олӣ набошад ҳам, вале онҳо ҳаракат мекунанд. Он шаҳодат аз он медиҳад ки баъзе дастаҳо дар назди худ вазифа мегузоранд ки роҳат гиранд ба лигаи олӣ, аллакай як чихелик як мотиватсияи калон аст. дуруст қайд карде соли гузашта дастаи Парвоз мехостанд ки ба лигаи олӣ бароянд, вале буданд камбудиҳо, нозикое ки ино роҳбари даста худашро медиҳанд аз дохили даста ва фарқият ҳамон аст ки фикр мекунам баъзи дастаҳои лигаи олӣ ва лигаи якум вақтҳои охир хурсандиовараш он аст ки дар лигаи олӣ сифати маблағгузорӣ ба як сатҳи баланд ҷорӣ шудааст ва бисёр мехостам ки дар лигаи аввал ҳам низ ҳамин хел корҳои пешбарӣ дар як сатҳи зарурӣ мешуд ва дар оянда фикр мекунам солҳои наздики мумкин фарқият ҳам намонад, хусусан дар самти омодагии дастаҳо ба иштирок дар мавсими ҳарсола. Бале, дар тақвиёт
дар тақвияти суханҳои Аслиддин Ҳабибуллоев қайд кардани ҳастам, ки мавсими гузашта дастаҳои монанди Парвоз, Сардор, Саразм, Ҳулбук футболбозонро аз дастаҳои Лигаи Олӣ ба ҳайати худ ҷалб карданд, ки ин нишон медиҳад, ки воқеан ҳам дастаҳо рақобатпазир ҳастанд. Футболбозони Лигаи Олӣ ҳавасманд ҳастанд, ки дар Лигаи Якум ҳам ҳунарнамоӣ кунанд, чун мусобиқаи хуб аст ва сатҳи маблағгузорӣ низ баланд аст ва тафовут он қадар зиёд нест бо Лигаи Олӣ. Акнун бошад мухтасар механизми қуръакаширо фаҳмонда мегузарем, пас аз он мегузарем ба қуръапартоии тамоми Лигаи Якум ва тақвими бозиҳо. чуна ки мебинем, аз тарафи чап ду сабад аст, дохили он тӯбчаҳо монанди қуръапартоии Лигаи Олӣ. дохили сабади ки аз тарафи чапи ман аст, тӯбчаҳо бо рақами таркибӣ аст. аз тарафи рост бошад тӯбчаҳо бо номгӯи дастаҳо. ба навбат мо аз ҳар дуи зарфҳо яктои тӯбча мебарорем ва ба ҳар як даста рақами таркибӣ васл мешавад. дар натиҷа мувофиқи ҷадвали Бергер даври аввали Лигаи Якуми Тоҷикистон тартиб дода шуда ва мувофиқи ин ҷадвал тамоми тақвим тартиб дода мешавад. фикр мекунам, ки ҷараёни қуръапартоӣ ба ҳама фаҳмо аст, чун аз солҳои гузашта ягон фарқият намондааст. хуб, фикр мекунам, ки метавонем шурӯъ кунем ва аз Аслиддин Ҳабибуллоев ва Баҳодур Суфиев хоҳиш менамоем, ки якто тӯбчаҳоро барорем. мо албатта ки тоб медиҳем тӯбчаҳоро дар дохили зарф. пеш аз ҳама мехостам қайд кунам, ки агар бар ягон даста рақиби нобоб рафид, аз собиқаи корӣ медиҳем суханои дағал нагӯям. фикр мекунам, ки рақиби нобоб гуфтани нест, зеро ки ҳамаи рақибон мушкил ҳастанд. То андозае ки баъзе дастоҳо мехоҳанд, ки даври аввалро дар хона баргузор кунанд, ё ки ягон рақиби сустар ба онҳо биафтад барои ҳамин гуфта. бале, дастае ки дар ҷуфт исмаш аввал мебарояд, бозиро дар хона дар даври аввал баргузор мекунад. хуш, рақами 4. рақами аввали таркибӣ 4. акнун дар ҷадвал таҳти рақами 4 кадом даста мегардад? дастаи рангони шаҳри Норак. Рудаки. мазарат, рангони Рудаки. инҷо бо Нораки Норак каме чигил кардему. рангони ки навкори Лигаи Якум аст, даста соли 2024 таъсис ёфтааст ва дар як муддати кӯтоҳ тавонист, ки бар Лигаи Якум роҳат ёбад. дар ҷадвал таҳти рақами таркибии 4 мешавад. хуб, рақами навбатӣ. ҳоло мо танҳо рақам мебарорем, айни замон мо рақамро бояд муайян кунем. рақами 11. рақами 11. дарҳол рақиби рангон маълум хоҳад шуд. ФК Шодмон. дастаи Шодмон. шодмони шаҳри Ҳисор соли гузашта як муддат натиҷаҳои хуб нишон медод. танҳо дар охири мавсим баъзе аз бозиҳо боис шуданд, ки даста дар сегона шомил шуда натавонист. дар даври аввал аллакай як ҷуфт маълум аст, рангон муқобили Шодмон бозӣ мекунад. рақами 12. рақами 12. зери рақами таркибии 12. дастаи Сарҳачӣ. дастаи Сарҳачӣ бозии аввали худро дар сафар доир хоҳад кард, чун аз рӯи таркиб дастае ки зери ин рақам мебарояд аз тарафи рости ҷадвал мешавад, яъне ки дастаи сафарӣ. ва рақиби Сарҳачӣ ҳоло маълум намешавад. мо рақами 6ро мебарорем. зери ин рақам бошад дастаи Саразми шаҳри бостонии Панҷакен. зери роҳбарии Раҳматулло Фузайлов ин мавсим низ даста бозӣ хоҳад кард. мавсими гузашта ки аввалин буд барояшон дар Лигаи Якум, пас аз солҳои зиёдӣ набуданд, албатта натиҷаҳо хуб буданд, чун даста дар миёнаи ҷадвал қарор гирифт. аз Баҳодур Суфиев хоҳиш мекунем, ки андак тӯлонитар ҳамон корт бо
номи дастаро Дастаи Исфара. намоиш диҳанд. Дастаи Исфара. Дастаи Исфара ки таҳти рақами 3 баромад дар даври аввал муқобили Сарҳадчӣ бозӣ хоҳад кард. рақами 8. рақами 8. Дастаи Душанбе. дастаи Душанбе. Агар имкон бошад як лаҳза мо каме намоиш диҳем, чун пахши мустақим аст. Дастаи Душанбе таҳти рақами 8 баромад, зеро ки инҷо боз корҳои техникӣ низ вуҷуд доранд ки бояд ки мо андак фурсат диҳем ба онҳо. Дастаи Душанбе таҳти рақами таркибии 8 мешавад. бозии аввалашон сафарӣ мегардад, пайдо мешавад дар ҷадвал ва метавонем ки акнун рақами таркибии навбатиро барорем. рақами 13. рақами 13. дастае ки чуна ки қайд кардем таҳти рақам мебарояд, бозии сафарӣ хоҳад дошт. Дастаи Муҳир. дастаи Муҳир бошгӯе ки соли гузашта дар Лига Якум зинаи сеюмро ишғол кард. Рақобати шадид буд миёни дастаи Муҳир ва дастаи Сомони Данғара. То охирин давр маълум набуд ки кадом даста зинаи сеюмро ишғол менамояд, кадом даста зинаи чорум. Талошҳо бениҳоят зиёд буданд. ҳамлавари асосии худро то ҳол нигоҳ доштанд. ба гумонам ки Шоҳин Боев ҳоло ҳам ҳунарнамоӣ мекард дар дастаи Муҳир. нафаре ки аз рӯи ҳунари худ расидааст ба сатҳи Лигаи олӣ, аммо содиқ мемонад барои дастаи Муҳир. рақами навбатӣ рақами 7. дастае ки аз дохили тӯбча бароварда мешавад, рақиби Шодмон мегардад дар даври аввал. Душанбе. Дастаи Масчоҳ. дастаи Масчоҳ. Масчоҳи ноҳияи кӯҳистонии Масчоҳ. омодагии хуб дида истодааст даста барои мавсим. Бозингарони Муҳирро ҷалб карданд. дар баробари ин барои зебогӣ, барои нуфузи даста як рамзи навро пешниҳод карданд бо ишораи шер дар маркази он ва ман итминон дорам ки монанди шер бор ин дар Лига Якум онҳо ин мавсим ҳунарнамоӣ карда метавонанд. рақиби таркибии навбатӣ. рақами 14. рақами 14. Дастаи Ваҳдат. дастаи Ваҳдат пайваст мешавад ба рақами таркибии 14. бояд гуфт ки дастаи Ваҳдат низ рамзи нав пешниҳод кард, онро муаррифӣ карданд. Лигаи футболи Тоҷикистон низ онро пешкаш кард ба кулли мухлисон. навгониҳо ва умедвор мешавем ки навгониҳо дар натиҷаҳои даста низ дар Лига Якум мешаванд. рақами 1. рақами 1. рақиби Ваҳдат дар даври аввал мегардад. дастаи Сарои Камар. дастаи Сарои Камар. ҷуфти хуб ташкил мешавад. Сарои Камар, Ваҳдат. мутаассифона феълан ҳоло ман рӯ ба сӯи ҳар як намояндагони дастаҳои Лига Якум дорам. зоҳиран фаҳмидан номумкин аст ки аз қуръапартое ки баромада истодааст онҳо розӣ ҳастанд, хурсанданд ё на. чун ба назар мерасад ки ҳама омодаанд ки муқобили Дилхо даста бозӣ кунад. рақами 9. рақами 9. ҳоло мо муайян хоҳем кард рақиби Саразмро дар даври аввал. Парвоз. дастаи Парвоз муқобили Саразм бозӣ хоҳад кард. дастае ки дар мавсими гузашта зинаи дуюмро ишғол кард. пеш аз даври охирин онҳо шонси чемпионӣ низ доштанд. бинобар ишғоли зинаи дуюм онҳо бозиҳои гузаришӣ бо дастаи Панҷшер анҷом доданд. ду рақобат. дар натиҷаи он намояндаи Лигаи олӣ натиҷаи беҳтар нишон доданд. онҳо дар Лигаи олӣ боқӣ монданд. Парвоз бошад кӯшиши дуюм хоҳад кард барои баромадан ба Лигаи олӣ. аз рӯи ҳайат даста бениҳоят пурқувват аст. фикр мекунам ки ҳайати
асосӣ ва бозингарони муҳимтарини худро барои мавсими имсола низ дастае ки фурудгоҳи байналмилалии шаҳри хуҷандро муаррифӣ менамояд нигоҳ дошта тавонистанд ва бозии зеборо мо аз онҳо интизорем. Хусусан баъзе аз шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев дар ҳамин даста соли гузашта ҳунарнамоӣ карда буданд. Сорбон Афғонов барои мисол. Аҳлиддин Ҳабибуллоев. бале. На танҳо шогирд аст Аҳлиддин, дуруст? рақами 10. рақами 10. ҳоло аз ин ҷуфт ягон даста қаблан набаромада буд. Дастаи Норак. дастаи Нораки шаҳри Норак таҳти рақами таркиби 10. ва амагӣ ду мавқеи дигар мемонад ва ду тӯбчаҳо дар дохили зарфҳо. рақами 2. рақами 2 дастае ки мизбонии рақобатро муқобили Муҳир дар даври аввал бар дӯш хоҳад гирифт. Дастаи Сардор. дастаи Сардор. Сардори Турсунзода муқобили Муҳир бозӣ мекунад дар даври аввал. Яке аз ҷуфтҳои ҷолибтарин ба назари ман дастае ки мавсими гузашта воқеан бозии хуб нишон дода буданд ва акнун бошад онҳо дар даври аввал байни ҳам бозӣ мекунанд. рақами охирон рақами 5. рақами 5. чун охирон тӯб аст, маълум аст ки кадом даста мегардад ва муқобили ки бозӣ мекунад. Сомон. Сомон Норак. дар бозии аввал масофаи зиёдро тай кардан лозим намешавад. аз Норак ба Данғара бениҳоят масофаи наздик аст. қариб ки дастаи сафарӣ дар хонаи худ ҳам бозӣ мекунад, гӯем иштибоҳ нахоҳем кард. бори дигар мо мутаваҷҷеҳ мешавем ба натиҷаи қуръапартоӣ ва ҷуфтҳои даври аввали Лигаи Якуми Тоҷикистон 2025. Сарои Камар муқобили Ваҳдат бозӣ мекунад. Сардор зидди Муҳир, Исфара Сарҳадчӣ, Рангон бо Шодмон, Сомон муқобили Норак, Саразм бо Парвоз ва Масчоҳ бо Душанбе. Савол медиҳем ба меҳмонони фахрии имрӯзаи худ ки кадом ҷуфт дар даври аввал ба назари шумо бозии марказӣ мешавад? Сарои Камар Ваҳдат. Сарои Камар Ваҳдат. Почему, Баҳодур, можете объяснить? Ну, эти две команды, насколько знаю, давно выступают в чемпионате. И все время эти команды были, ну, то есть, мне они были симпатичны, поэтому я думаю, у них будет вот эта игра Сарои Камар и Ваҳдат будет серьезная игра. Да. Понятно. Аслиддин Ҳабибуллоев, маназар шумо бозии ҷуфти марказӣ. диққат ҷалб кунад, 3-4 бозӣ агар марказӣ ҳам хато намекунем, чиқдре ки Баҳодур Суфиев қай кардан, дастаи Сарои Камар ва Ваҳдат он бозингароне ҳастанд ки чиқдр мегам хундарҷӯшанд бозингароншон. дастаи Сарои Камар ва Ваҳдат аз ҷиҳати характер каме нисбат ба дигар бозингаро фарқ мекунанд ва бозии даврӣ мумкин гуфтан аст ки бозии клуби футболи Сардор бо Муҳир, дербии Суғд, Сараз, Парвоз бисёр бозиҳои диққат ҷалбкунанда мешавад, фикр мекунам. метавонем бигӯем ки Аслиддин Ҳабибуллоев мухлиси Парвоз аст. аз ҳисоби оне ки писарашон дар даста ҳунарнамоӣ мекунад. хуб, ташаккури зиёд мегӯем ба Баҳодур Суфиев ва Аслиддин Ҳабибуллоев барои баёни фикру андешаҳои худ нисбат ба ҷуфтҳо. ва бояд қайд кард ки Лигаи Якуми Тоҷикистон яке аз мусобиқаҳои сердавомудтарин аст дар тамоми варзиши кишвар, на танҳо дар риштаи футбол. аз ҳисоби меёнад дар бозиҳои хонагии дастаҳои Ҳулбук, Саразм, Парвоз ва дигар дастаҳо, хусусан Сарои Камар аз 3 то 7 ҳазор мухлис ҷамъ мешуданд. таҷрибаи Ҳулбук нишон медиҳад ки аз Лигаи Якум танҳо дастаи беҳтарин роҳхат меёбад ба Лигаи Олӣ ва рақобатпазириаш хело ҳам баланд аст. мо мутмаин ҳастем ки имсол низ ҷаззобияти Лигаи Якум дар авҷи аъло хоҳад буд. мо миннатдории худро баён мекунем ба кулли меҳмонон барои иштирок дар маросими қуръапартоии Лигаи Якуми Тоҷикистон 2025. ба ҳама дастаҳо мо барору бурдборӣ хоҳон ҳастем дар мавсими нав. хайр.